салому дуруд ҳамзабонон, ҳаммеҳанони азиз. ин наворо аз яке аз суханҳои бузурги тоҷик ибни Сино сар мекунам. агар эрон набошад, илмро торикӣ мегирад. бале бародарони бузург, чунки ба мо маълум аст, ибни Сино на дар ирони имрӯза таваллуд шуд, дар Бухоро, вале падараш аз Балх буд, дар Афғонистон имрӯза. вале бинед ки ӯ чӣ гуфт? эрон, яъне ҳамун эронияну эрони худро эътироф кардан. ва дар ин ҷо сухан маънои онро дорад ки яъне ман эрониям, турк нистам ва тамоми бузургони он давра эрониянд, яъне тоҷиканд. ба ҳамин хотир бародарони азиз, худи мо медонем ки як ҳафта пеш маркази исломии Ӯзбекистон ба CNN нома навишт дар бораи бузургони ӯзбек. афсӯзаш дар ин аст ки маркази атеистӣ, маркази дунявӣ, маркази фарҳангӣ нею маркази исломӣ. ва аз ин мо бояд маркази исломии мо ва онҳое ки мусулмон бародари мусулмон мегӯянд бояд дарс биомӯзанд. ва онҳо инро макорона карданд. яъне ин CNN на балки як рӯзномаи чанд ҳазора аст, садҳо миллион тамошобин дорад дар ҷаҳон. ва инро дар вақте карданд ки дар амрико ба сари қудрат миллатгароё омаданд, то ки ино ҳам ба онҳо ҷавоб бидиҳанд ки ана мо ки ҳастем, мо яъне туркон дӯстони шумо ҳастем, инҳо душманони шумо ҳамун форсҳоянд. вале бародари азиз, ибни Сино ҳанӯз 30 сола набуд ки дар пойтахти ӯ дар Бухоро аз ду тараф, аз тарафи шимол ғазнавиён ва аз тарафи ҷануб қарахониён ҳуҷум мекарданд, ғорат мекарданд шаҳра. вале вай метавонист ки дар яке аз ин давлатҳо даромада корашро пеш барад. вале шаҳр ба шаҳр, биёбон ба биёбон гаштани ӯ ҳам аз рӯи ҳамин туркон ва ӯзбекони имрӯза буд. ва бародарон, чуноне гуфтам, ин на барои бадбинии дигар миллат аст, танҳо ба хотири ҷавоб додан, яъне ҳақиқат, то он ки мо хомӯш нашавем. мо ҳатто чунон тарсидем ки ҳатто ҳақиқатро пинҳон мекунем ки шояд мабудо барои мо чизе расаду ягон сухани баде бушнем. бародарон, ман ҳозир дар интернет чанд сухан аз ибни Сино ёфтам ки дар бораи туркон чунин мегӯяд ва инро ман албатта мехонам, чунки инҳо бо забони адабиянд ва кадом саҳифа гирифта шудам, беҳтараш ки барои шумо далел бошад. туркон ба сардӣ одат карданд, бинобар ин сардӣ бар тани онҳо таъсири хосе намекунад. инро дар китоби ушифо саҳифаи 224 навиштааст. мане бинед бародарон, вай агар турк мебуд мегуфт ки мо, яъне туркон ба хунукӣ одат кардаанд. агар он вақт ҳадди ақал туркон агар дар Тошканти имрӯза мебуданд, дар Ашхобод мебуданд, ӯ ҳеҷ гаҳ ин гапро намезад. яъне туркон дар куҷо буданд? дар шимоли Қазоқистони имрӯза, дар Сибир, дар Урал, дар Моғолистон, ҳатто дар Баку, Истонбул набуданд. ва боз мегӯяд, туркон дар иқлими сард умр ба сар мебарданд ва ба ин беморӣ бар фаҳмиши онҳо таъсири манфӣ мерасонад. яъне фаҳмиш дар ин ҷо ман намедонам ки онҳоро дар ин ҷо доно гуфтааст ё ки нодон гуфтааст, яъне ба ин хунукӣ, яъне ба ин беморӣ ба онҳо фаҳмиши онҳо, яъне барои фаҳмиши онҳо таъсири манфӣ мерасонад. ина ҳам дар ҳамун китоб саҳифаи 239 навиштааст. ана бародаро, аз 329/6 дар ҳамун китобҳоро бишӯем. мана боз мебинем дар ин ҷо 4 сухан гуфтааст. дуташа гуфтем, сеюмаш мардуме ки аз фазилатҳои таҳсил дуранд мисли туркҳоянд. мана бародаро, агар ӯ турк мебуд ин гапа мезад? яъне инсонҳое ки аз хондан дуранд, онҳо ба монанди туркҳоянд. яъне тоҷике ки аз хондан дур аст, вай чи аст? Вай турк аст. ана бародарон, мо медонистем ки Абдураҳмон Ҷомӣ дар бораи туркҳо чӣ гуфт, Носир Хисрав дар бораи туркҳо чӣ гуфт, Фирдавсӣ дар бораи туркҳо чӣ гуфт. вале аввалин бор баъзеҳо мешунаванд ки устоди тиб, падари тиб ибни Сино чӣ гуфта буд. боз чорумаш, ҷамъияти туркон чун илтиҷо ба коҳиле кунанд, дар устодони ҳоли пеш аз он кор ҳаракати хасис кунанд ки зуфашон аз даҳон афтад. ина дар китоби ишрат ва танбеҳот саҳифаи 280 мега. яъне ҷамъият, яъне ҷамъи туркон ягон коршон шава дар илтиҷо коҳиле кунанд
чунон зорию тавалло кунанд ки чикор кунанд ай даҳаншан зуйфшун аз даҳан афтад. яъне кӯтоҳи сухан чуноне хисрав мега ки носир хисрав мега ду қадам мешаванд то ки кор бошад ҳал шавад, вале тоҷик бошад инро намедонаду боварӣ мекунад.